Салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Анамҷа мо барои шумо курткаи новинка омаде, ҳамин рӯз дар омаде. Анамиро реклама мекунем. Бори гуанжо, тозааш, тозаш, оригиналаш. Ина касе ки мисол мара чанд бор гуфтагем ки барои курткаи фасон гап занем, ина 400 сомда курткаи аҷоиботи фасон. Амиёра пухавик меган ака, пухавик амиёр меган. Пухавик амиёра меган ака. Ина диди гап намезана. Соҳибиш мастай, сумастай неё. Ина барои ҳамин тестан ки намарамат касе ки заказ каданияй. Иҷада чанд та маркаш ҳастай. Маркаи фасонш ҳастай. Шумо метавонед ки гап занед. Мо шумода дастафка мекунем. Агар расидкош бисёр ҳастай. Ака, то размери чанда дорем? Ина чош оригинал. Бори гуанжоай. То размери чанд? 3XL чанд мешава ки бау? То 58 размер дора, нархиш 400 сомон. Ин нархи дона ҳай. Марҳамат каси заказ мекунам, мара сразу гап занем ки тамом нашава. Барои иҷара чизош тез буд мешава. Баъд тамом кишид, баъд нагем ки чӣ накарда. Ина кисош аи тарафам киса дора, инаи бо чӣ будай чизи ай кадом гургай, ай палангай, ай дами чизи қайчи када гирифта дида мондагия. Ина марҳамат касе чӣ мекуна. И амиёра пухавик меган. Ана пухавикои тоза 5 свет шози дане время ҳастай. Ина касе ки заказ кардани марҳамат. Боя бор дига мегӯм ки тамом шава. Шумо хафо нашин тос размери 58 дора. Хеле чизи оригинал бозор да нест. Ай турецкиё да 2 баробари турецки арзон ай, не ки ай турецки да качествош зурай. Ана марҳамат. Ман барои амина шуморо як бор дига огоҳ мекунем, сразу чикинем ки тамом мешава. Не халатое ки шумо дидестед ё турецки стила, не ки Ӯзбекистон задесташо. Амин туркишон ҳастанд ку 500 сомон. Иҷода 220 сомон. Фақат дар Ӯзбекистон мезанам ёра, фақат материалшон нағзай, не ки чишон. Турецки стил задестанд, нархшон 220 сомон. Ё беначос. Ай размер чанд то чанда доре? Ай 48 то размери 52 ҳастай. Ай 48 то 52 дора. Бочадор 48 то 52 метавонем ки мисол биёем заказ кунем ё ки ами дар рӯзаи ҳафтум харидорӣ кунем. Марҳамат халатош адебутай. Бо иҷода ҳастай. Иҷода ҳастай. Ами халатора бо некари расидкои дигааш. Инаира замбурак. Не касе ки замбур да ҳавас дора, ин иҷода расидкаи замбурша мегирад. Ҳане чизои новинкае буд ки дар бозор ман шуморо ина видео кардам, шумо тамошо кардем. Мебинед касе ки неҷа дарзи халатои почадор, начосдор, неҷа бозор да наомагия. Ира да традиция ӯзбекистанская текстил. Ё нашон 220 сомон ай. Неҷа фурӯшошон аҷоибота. Двойка гирки почаш қати, баъд капшон дорад. Ай размер чанд то чанда? Ай 48 то 52. Ай 48 то 52, нархш 220 сомон. Нархш 220 сомон е. Марҳамат касе ки заказ кардане. Заказ куна. Расидкаш чанд та дори брат? Чанд расидка? 4 намуд расид, 4 та расидкаш ҳастай. Ина боло дам ҳастан амиё. Заказ кунед марҳамат. Не бо бардовишам ҳастай. Бардовишай сияҳшай, баъд табутиш тёмнасини. Ана иҷа ки шумо мебинед, ям дар рӯзаи ҳафтумай пеши магазини Ламираж дай. Ина раи широки ай тараф магазини Ламираж рӯ ба рӯ шуда. Ана иҷада медроед шумо. Ё фатачаҳои барои соли нав, барои снегурочкачаҳо ҳастай. И ай 100 сом то 150 сом.
120 تا 150 сомона нарх доранд. Метавонед ки шумо биен инҷо харидорӣ кунед. ин марамат патачошон аҷоибот фасонай. ай чанд сола сар мешавад? ай 3 сола сар мешавад то синфи сеҳмхона ҳастай. баъд зури ё чие ки иҷода на калцо доранд. Калцошон аҷоиботай. хеле чира қапида места. тури ҳами киртара қапида места. иҷода хай моделош бисёрай. дизайношон ҳам ҳар хел кадаге. ина хеле чӣ доранд. бо dabolosh паздашиди кастумча дора. маромат бинед. кадомеша ки шумо мехоҳед мо дастафта мекунем. то синфи сеҳмхона ҳастад. ай 3 сола то синфи сеҳмхона. яъне фатачакҳо ҳастанд. иҷа беғайзи фатачакҳо бо ҳастанд. ай брукчакҳо ҳастанд. брукчакҳои нағзи гарми. я хелиш начос дора, я хелиш вилветай. ина марҳамат касе ки мехоҳад бо наҷода ҳастай заргушакдор ҳастай. бачагона ҳам ҳастай. иҷа бачагона бо куртка дора. бачагона куртка дора. ина марҳамат курткош. и то чанд солара куртко? то синфи сеҳмхона. ина марҳамат куртка дора. иҷода ассортиментош ҳаст. калонфарош ҳастай. нархи ё чанд рафа? 180 сомон, калонаш 200 сомон, бачагона 180 сомон. Неш 180 сомон. Хай омадан ҷада бо арзон мекунаш муда. Метиям.